дар тамоми давлатҳои дунё мутаассифона ҷой доштани ҳолати зӯроварӣ нисбати кӯдаконро эътироф мекунанд. Вале дар бораи рақамҳое ки дар ин ҷо ҳозир дар баромади намояндаи ЮНИСЕФ сухан рафт, аз 10 кӯдак 7 онҳо мавриди зӯроварӣ қарор мегиранд. Албатта ин нишондаҳои нисбӣ ҳастанд ва ин вобаста ба он аст ки дар куҷо ин назарпурсиҳо гузаронида шудааст, аз ҷониби ки гузаронида шудааст. Вале ҷой доштани зӯровариро дар ҳар маврид инкор кардан ғайри душвор аст. Мавзӯи ҳимояи ҳуқуқи инсон ҳама вақт дар меҳвари қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон буд ва Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ки инсон ва ҳуқуқу озодиҳои онро арзиши олӣ эътироф кардааст, барои ҳимояи ҳуқуқҳои инсон тамоми шароитҳоро фароҳам меорад. аз ҷумла ба масъалаи ҳимояи ҳуқуқи кӯдакон низ дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон диққати ҷиддӣ дода мешавад. Агар мо ба қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус ба қонунҳои алоҳидаи он назар афканем, мебинем ки дар кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бобҳои алоҳида ба кӯдакон бахшида мешавад. албатта ин сабаби худро дорад, зеро кӯдакон табақаи нисбатан озепазир дар вақти ҳимояи ҳуқуқи озодиҳои онҳо мебошанд ва ҳар як шахсони ба балоғат расида, на танҳо онҳое ки ноболиғон дар тарбияи онҳо қарор доранд, дар таъминоти онҳо қарор доранд, имконият доранд ки нисбати онҳо зӯровариро раво бинанд. ман дар ин маврид мехостам аз кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ёдовар шавам ки дар он тартиби махсуси мурофиавии баррасии парвандаҳо нисбати кӯдакон нишон дода шудааст. аз хусусиятҳои хоси пурсиши кӯдакон, хусусиятҳои хоси нигоҳ доштани кӯдаконе ки дастгир карда шуданд, хусусиятҳои хоси кӯдаконе ки дар ҷойҳои маҳрум сохтан аз зудӣ нигоҳ дошта мешаванд. ҳамаи инҳо дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳалли худро ёфтаанд. дар як маврид боз дар шароити имрӯза аллакай дар парлумони кишвар якбора аз ҷониби ду гурӯҳи вакилон пешниҳод гардани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳуқуқи кӯдак аз он шаҳодат медиҳад ки масъалаи мазкур дар маркази диққати вакилони парлумони кишвар низ қарор дорад. имрӯз дар конфронси имрӯза на танҳо намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон, балки намояндагон аз созмонҳои байналмилалӣ, аз давлатҳои Норвегия, Қазоқистон, Қирғизистон, аз дигар давлатҳо намояндагон иштирок мекунанд ки онҳо аз таҷрибаи пешгирии зӯроварӣ нисбати кӯдакон дар давлатҳои худ ба иштирокчиёни конференсия маълумот медиҳанд. ва боварии комил дорам ки таҷрибаи дигар давлатҳо дар пешгирии зӯроварӣ нисбати кӯдакон дар шароити Тоҷикистон низ барои ҳалли дурусти ин масъала мусоидат мекунад. мо қабл аз оне ки лоиҳаи қонун дар бораи ҳуқуқи кӯдакро пешниҳод кардем, қонуни мукаммалтаре дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оиларо таҳия ва қабул кардем ки ӯ имрӯз мавриди амал қарор дорад. дар ин лоиҳа боби махсусе ба ҳимояи ҳуқуқи кӯдакон ва пешгирии зӯроварӣ дар оила нисбати кӯдакон бахшида мешавад. лекин мавзӯе ки имрӯз баррасӣ мешавад нисбати ин қонун васеътар аст. дар он ҷо агар мо дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила танҳо сухан ронем, дар ин конференсия ки мо иштирок мекунем дар бораи умуман пешгирӣ кардани зӯроварӣ нисбати кӯдакон сухан меравад. яъне кӯдакон чӣ дар оила, берун аз оила, бахусус кӯдаконе ки дар мухолифат бо қонун қарор доранд, яъне ки он кӯдаконе ки ба қонунвайронкуниҳо даст мезананд ва аз ин ҷиҳат онҳо мавриди таъқиби ҷиноятӣ ё ки таъқиби маъмурӣ қарор мегиранд.